салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо параграфи сеюмро меомӯзем ки ин бахшида мешавад ба функсияи квадратӣ ва графики он. дарси шашуми имрӯзии мавзӯи мо бошад ба функсияи y баробари ax квадрат, график ва хосиятҳои он бахшида шудааст. дар аввал таърифҳо, мафҳумҳои асосӣ ва ғайраҳоро ҳамроҳи шумо дида мебароем. таъриф: функсие ки бо формулаи намуди y баробар ax квадрат ҷамъи bx ҷамъи c дода шудааст ки дар ин ҷо x тағйирёбандии новобаста a, b ва c ададҳо мебошанд, ғайр аз он a нобаробари 0 аст, функсияи квадратӣ номида мешавад. агар функсия бо воситаи y баробари ax квадрат дода шуда бошад, ин функсия низ ҳангоми a калон аз 0 будан ва a хурд аз 0 будан функсияи квадратӣ низ номида мешавад ки хосиятҳои ин функсияро дар поён дида мебароем. агар a калон аз 0 бошад ва агар x баробари 0 бошад, пас y низ ба 0 баробар мешавад. графики функсия аз ибтидои координата мегузарад. ҳангоми x нобаробари 0 бошад ва y калон аз 0 мешавад ва графики функсия дар нимҳамвории болоӣ дар чорякҳои якум ва дуюм воқеъ аст. ба қиматҳои муқобили аргумент қиматҳои баробари функсия мувофиқ меояд. графики функсия нисбат ба тери y симметрия аст, яъне графики функсия y баробари ax квадрат функсияи ҷуфтро ташкил медиҳад. функсия дар фосилаи аз минуси беохир то 0 кам мешавад ва дар фосилаи аз 0 то плюси беохир меафзояд. хосияти панҷум: функсия ҳангоми x баробари 0 будан қимати хурдтарин баробари 0-ро қабул мекунад. функсия қимати калонтарин надорад. фосилаи аз 0 то плюси беохир соҳаи қиматҳои функсия ба ҳисоб меравад. биёед хосиятҳои функсияи y баробари ax квадратро ҳангоми a хурд аз 0 будан баён кунем. агар x баробари 0 бошад ва y баробари 0 мешавад, графики функсия аз ибтидои координатаҳо мегузарад. агар x нобаробари 0 бошад, пас y хурд аз 0 мешавад, графики функсия дар нимҳамвории поёнӣ воқеъ аст, яъне дар чорякҳои сеюм ва чорум ҷойгир мешавад. ба қиматҳои муқобили аргумент қимати баробарии функсия мувофиқ меояд. графики функсия нисбат ба тери y симметрия аст. хосиятҳои функсияи y баробари ax квадрат ҳангоми a хурд аз 0 будан айнан мисли хосияти дар боло зикр карда баён мешавад. дар ин ҳолат функсия кам мешавад, ё ки қимати калонтарин дар ин ҳолат ҷой дорад ки шумо аз слайд онҳоро мебинед. онҳоро номбар намекунем. анакнун барои мустаҳкам намудани ин мавзӯъ якчанд мисолҳоро ҳамроҳи шумо дида мебароем. мисоли якум. дар шарти мисоли якум чунин омадааст: графики функсия y баробари 1/4 x дар дараҷаи 2-ро созед ва аз график қиматҳои додашудаи онро ёбед. мисоли якум. дар ин ҷо y баробар 1/4 x квадрат дода шудааст. барои функсияи додашуда мо бояд графикро созем ва аз ин график қиматҳои онро ёбем ва дар b фосилаи афзоиш ва фосилаи камшавии онро нишон диҳем. барои сохтани графики функсия чӣ хеле ки маълум аст, мо метавонем ҷадвали вобастагии қиматҳоро созем. ҷадвали вобастагии қиматҳоро месозем. бигзор x y чунин навишта шуда бошад: қимати x, қимати y. азбаски дар ин ҷо 1/4 дода шудааст, мо метавонем адади минуси 2-ро нависем, адади 0-ро нависем ва инчунин адади 2-ро менависем. мувофиқан қиматҳои онро ба ҷои ҳар яки аргументро ба функсия гузошта қимати функсияро нависем, яъне онро иҷро мекунем. y аз қимати минуси 2 ин баробар аст ба 1/4 зарби минуси 2 дар дараҷаи 2. ин баробар аст ба 1/4 зарби 4. ин ба 1 баробар аст. қимати адиди он ба 1 баробар шуд. анакун ба ҷои тағйирёбандаи x 0-ро мегузорем ва 1/4 зарби 0 квадрат ин ба 0 баробар аст. 0-ро пайдо мекунем. аз ибтидои координата мегузарад ки аллакай мо дар хосият дида баромада будем. ҳангоми x-ро ба ҷои x2 яъне ки мусбат гузоштан, мо албатта қимати ададии мусбатро ҳосил мекунем. 1 ҳосил шуд. ин қиматҳоро
дар тири координатӣ нишон медиҳем. Анакнун дар натиҷа мо ҳосил мекунем. Дар ин ҷо тири y ва дар ин ҷо тири x мебошад. Қимати мувофиқа он чунин мешавад. x ҳангоми минуси 2 будан бигузор минуси 2 дар ин нуқта ҷой дошта бошад, яъне минуси 2 дар ин ҷо. Қимати адади y ба минуси 1 баробар аст. Ба ин ҷо нуқта мегузорем. ҳангоми 0 будан ба 0 баробар аст. аз хосияти функсия маълум мешавад ки ҳангоми a ба 1/4 баробар будан калон аз 0 дар нимҳамворӣ болоӣ ҷой дорад. ва ҳангоми адади 2-ро гузоштан мо адади 1-ро ҳосил мекунем ки ин нуқтаҳоро ҳангоми пайваст намудан графики функсия яъне ки параболаро ҳосил мекунем ки парабола чунин намудро дорад. ин аст графики функсия 1/4 x квадрат. Анакнун фосилаи афзуншавӣ камшавӣ ё ин ки қимати адади онро ҳисоб мекунем. ба ҷои x минуси 2 0 2-ро мондем ва мувофиқан қиматҳои ададии онро ҳосил кардем ки ин шарти a мебошад ва дар шарти b талаб карда шудааст ки фосилаи афзуншавӣ ва фосилаи камшавӣ функсияро ёбем. x тааллуқ дорад аз минуси беохир то адади 0. ин функсия чӣ хеле ки аз ин график мебинед, график камшавандагӣ дорад, яъне ки кам шуда истодааст. Пас стрелкаро бо поён равона мекунем. ин маънои онро равона дорад ки функсия аз минуси беохир то 0 кам мешавад ва x тааллуқ дорад аз адади 0 сар карда то плюси беохир. ин функсияи афзуншаванда мебошад. ин аст мисоли якум. Анакун мисоли дуюмро ҳамроҳи шумо дида мебароем. Дар мисоли дуюм чунин омадааст: графики функсияҳои зеринро дар як системаи координатӣ созед ва онҳоро муқоиса намоед. Қимати ин функсияро ҳангоми x баробари 0,5, x баробари 1 ва x баробари 2 будан муқоиса намоед. Мисоли дуюм. Ба мо се график дода шудааст: y баробар x квадрат, y баробар 2x квадрат ва y баробар 1/2x квадрат. мо бояд графики ин функсияро ҳамроҳи шумо созем. Барои сохтани ин графики функсияҳо ҳар яки онҳоро дар як системаи координатӣ таъсир мекунем. Системаи координатиро дар ин ҷо таъсир мекунем. қимати y, қимати x-ро нишон медиҳем. Нуқтаи ибтидои координатӣ он мувофиқан ба 0 баробар аст. Анакнун ҳангоми графики y баробари x квадратро сохтан мо кадом графикро ҳосил мекунем? Ҳангоми x ба 0 баробар будан y низ 0 аст. ҳангоми x ба 1 баробар будан y низ 1 ба баробар аст. ҳангоми x ба минус 1 баробар будан y 1 аст. ҳангоми x ба 2 баробар будан y низ ба адади 4 баробар аст. адади 4. қиматҳои муқобили он чӣ хеле ки аз ин график маълум аст, симметрӣ ҷойгиранд. Анакнун ин нуқтаҳоро пайваст мекунем ва графики функсияро ҳосил мекунем ки бо ин ранг графики функсия y баробари x квадрат тасвир карда шуд. Анакнун бо ранги дигар графики функсия y баробари 2x-ро ҳамроҳи шумо тасвир мекунем. Яъне ба ҷои қимати x 0-ро гузоштан 0 ҳосил мешавад, ба ҷои қимати x 1-ро гузоштан адади 2 ҳосил мешавад. инро дар график нишон медиҳем. 2 ҳангоми минус 1 ба баробар будан боз ба 2 баробар аст. ҳангоми 2-ро гузоштан ба адади 8 баробар аст ки графики он мо метавонем тақрибан чунин графикро тасвир намоем ки ин низ парабола аст. он баробар аст ба y баробар 2x квадрат. Чӣ хеле ки маълум гардид, ҳангоми k ба 2 баробар будан графики функсия нисбат ба тири ox фишурда шуд. Яъне ки ҳангоми x
калон аз як будан графики функция нисбат ба тири OX фишурда шуд ки шумо аз ин график дида метавонед. Анакун боз графики функция y баробари 1 тақсими 2ро бо дигар ранг месозем ва муқоиса мекунем. Анакун ба ҷои қимати x عددی 0 رو دهیم عددی 0 پیدا میشد. هنگامی x به 1 برابر بودن 1 تقسیم 2 و x به مینوس 1 برابر بودن 1 تقسیم 2 و x برابری 2 بودن عددی 2 حاصل می شود. این نقطه رو در اینجا قید میکنیم و هنگامی مینوس 2 رو به فونکسیا گذاشتن عددی 2 رو پیدا میکنیم. این نقطه ها رو هنگامی پیوست کردن گرافیک فونکسیا رو شما دیده میتوانید که هنگامی y برابری 1 تقسیم 2 x کвадрат بودن ما گرافیک فونکسیای زیرین رو پیدا کردیم که هنگامی کوفیسیینتی فونکسیا به 1 تقسیم 2 یعنی که خرد از 1 بودن گرافیک فونکسیا نسبت به تیر OX کشاده نیز تصویر کرده می شود. با واسطه این قیمت ها قیمت این فونکسیا رو با هر یک این فونکسیا گذاشته مقایسه میکنیم. در حالت یکم بگذار x با عدد 0.5 برابر باشد پس قیمت عددی این فونکسیا موافقاً برابر می شود. y یکم برابر است با 1 تقسیم 2 در کوادرات این با 1 تقسیم 4 برابر است و به جای قیمت دویم نیز میگذاریم و حاصل میکنیم 2 ضربی به جای x 1 تقسیم 2 رو میگذاریم 1 تقسیم 2 در کوادرات در نتیجه 2 ضربی 1 تقسیم 4 یعنی که این به 1 تقسیم 2 برابر شد. اناکنون به جای قیمتی فونکسی سیم نیز میگذاریم y برابر است به 1 تقسیم 2 ضربی x کوادرات 1 تقسیم 2 در کوادرات این برابر است با 1 تقسیم 2 ضرب 1 تقسیم 4 این با 1 تقسیم 8 برابر است. از اینجا پای بردن ممکن است که قیمت خردترین این فونکسیا موافقاً با 1 تقسیم 8 برابر است. بعد از این کلانتر 1 تقسیم 4 و نهایت 1 تقسیم 2 برابر می شود. اناکنون با جای آرگومنت x رو 1 رو میگذاریم و قیمت آن رو مقایسه میکنیم. یعنی که به جای قیمت x 1 رو گذاشتیم y یکم برابر است به 1 کوادرات 1 y 2 برابر است به جای فونکسی دویم نیز میگذاریم 2 ضرب 1 کوادرات این 2 و به جای فونکسی سیم نیز میگذاریم 1 تقسیم 2 ضرب 1 کوادرات و 0.5 برابر است. از اینجا شما پای میبرید یکی مقایسه کردن ممکن است که هنگام x برابر 1 بودن قیمت خردترین آن فونکسی 0.5 و از این کلانترین آنها به 2 و قیمت میانی آن به عدد 1 برابر است. یعنی که 2 از 1 کلان ولی از 0.5 نیز کلان نیز می باشد. مثال سیم را دیده میبریم. در شرط مثال سیم چنین آمده است گرافیک فونکسی y برابر مینوس 15x کوادرات در همواری کوردیناتی چطور جایگیر شده است. برای اون که گرافیک فونکسیا را نساخته جواب دادن ما در اولی درس همراه شما گفته گذاشتیم. در اینجا k یعنی که a یا k می نویسیم به مینوس 15 برابر است. یعنی که k در اینجا خرد از 0 است. پس گرافیک فونکسیا در چارک های سیوم و چهارم جایگیر است. یعنی که اگر ما با طور سخیموی گرافیک آن را تصویر نماییم گرافیک فونکسیا تقریبا چنین جایگیر کرده می شود. یعنی گرافیک فونکسیا سخیماتیکی به این طور جایگیر کرده می شود که در کوردینیم همواری پایانی جای گرفته است. این است طرز سخیموی ساختن گرافیک فونکسیا یا اینکه چطور جایگیر کرده شدنی فونکسی y برابر مینوس 15x کوادرات. مثال چهارم را دیده میبریم. در مثال چهارم چنین آمده است گرافیک فونکسی y برابر 0.2x کوادرات را با طور سخیموی تصویر کنید و خاصیت های فونکسیا را نامبر کنید. می نویسیم مثال چهارم
функция ба намуди y баробари 0/2 x квадрат дода шудааст. Графики ин функцияро бо воситаи схематикӣ таъсир карда хосиятҳои онро номбар мекунем. Яъне тарзи схематикӣ таъсир кардани график ин тарзи тақрибӣ мебошад. Онро чунин таъсир мекунем. ҳангоми ба ҷои қимати x0 гузоштан 0 ҳосил мешавад, ба ҷои x1-ро гузоштан 0/2 ҳосил мешавад ва графики функсия чӣ хеле ки 0/2 ҷойгир аст, бо нисбат ба тири ox паҳн яъне кушода тасвир карда мешавад. Ин графики функсияро мебинед. Y баробари 0/2 x квадрат мебошад ки онро мо бо тарзи схематикӣ тасвир кардем. Анакун хосиятҳои онро номбар мекунем. Якум, соҳаи муайяни ин функсия ин ба тамоми маҷмӯи ададҳои ҳақиқӣ баробар аст. x аз r, яъне ки мо метавонем ба ҷои x дилхоҳ ададро гузорем ва қимати ададии онро ҳисоб кунем. Қимати соҳаи қиматҳои функсия бо ҳарфи е ишора карда мешавад. Чӣ хеле ки аз ин график пай бурдед, қимати y аз 0 сарф шуда истодааст ва то плюси беохир давом дорад. Пас соҳаи қиматҳои функсия аз 0 то плюси беохирро ташкил медиҳад. Сеюм, фосилаи камшавандагӣ ва афзуншавандагии функсияро дида мебароем. x тааллуқ дорад аз минуси беохир то 0, графики функсия камшаванда аст, яъне истиқлол дар поён нишон медиҳем, функсия камшаванда аст. x тааллуқ дорад аз 0 то плюси беохир, функсия дар ин ҳолат афзуншаванда аст ки аз ин график шумо пай бурда метавонед. Хосияти чорум, ин функсия дорои қимати хурдтарин аст. Қимати хурдтарини он яъне x минимум менависем, ин ба 0 баробар аст ва y минимум низ ба адади 0ро ба ҷои x гузорем, адади 0 ҳосил шуд ки 0 ва 0 яъне ки нуқтаи ибтидои координата, нуқтаи экстремуми ин функсия низ ба ҳисоб меравад. خانندگان عزیز، با همین موضوع امروزی ما به انجام رسید. خیر تا درس آینده موفق باشید.